салом алейкум тамошобинони азиз. рӯзе марде мошин мехарад ва бо оилааш ва хело ҳам хурсандӣ карда, мақсад мошин гирифтам гуфта хурсанд бо оилааш мегардаду дӯст медорад мошинаш нав дӯст медорад. ва кӯдаки ноболиғ майдааш ки ҳеҷ чизро оли намедонад, рафта мошинашро хат мекашад, мақсад дар танаи мошинаш расм мекашад бо мех, бо ягон чизе ки мехарошад мошинаро. Ва мард фикр накарда рафта хело кӯдакро мезанад, лату кӯб мекунад, дар дастонаш бисёр мезанад мақсад. Ва аз рӯзҳо рӯзо мегзарад ва дасти кӯдак варам мекунад. ба духтур мебарандаш ва духтурон мегӯянд ки шумо дер кардед, аллакай daстони кӯдакро бояд буридан дар кор, барое ки дарунаш зару зардоб гирифта ва ин табобат намешавад. ва хулоса дасти кӯдакро мебуранд, хело аламовараш ҳамин аст ки дасти кӯдакро мебуранд ва кӯдак дигар наметавонад ки бо дастоне ки вақташ ба бозӣ мекард расм мекашид, дигар на расм кашад на бозӣ кунад. кӯдаки фикр мекард соз мешавад ва падараш мегардад ва мегӯяд падар, вақте ман соз мешавам, ман дигар намерасам мошини туро, якҷоя мешӯем ва хуш хурсанд ранги аввал мешавем, ман дигар мошини шуморо намерасам, ман шуморо дӯст медорам. мард вақте ин суханро мефаҳмад, бениҳоят зиқу гирья карда ба сини мошин медаваду мошинашро мезанад, лату кӯб мекунад, мошинашро мешиканад мошинашро ва фикр мекунад чӣ хатогиҳо кардааст. мақсади ин видео ин аст ки бародаро кӯдакҳоро аз рӯи ҳар як чиз назанед, лату кӯб накунед ва хубтараш мешуд ки насиҳат кунед, то ки кӯдакҳо ҳамавақт солим бошанд ва ба ҳар чизи дунёӣ асабонӣ нашавед. хубтараш сабр кунед. боқӣ монда дар паноҳи Аллоҳ. ман боварӣ дорам ки маънои ин нақли манро шумо фаҳмидаед. агар видео ба шумо мақбул шуд, дар комментария ҳатман нависед, то ки мо инчунин видеоҳоро зиёдтар кунем баҳри шумо.